беҷикҳои зидди коронавирус, ки як ҳафта қабл дар шаҳри Хуҷанд бозори гарм дошт, имрӯз аз фурӯш боздошта шуд, зеро он ба талаботҳои стандартӣ ҷавобгӯ нест. Дар ин бора сардори сарайёсти хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Соғд Илҳом Пӯлодзода иттилоъ дод. Ба гуфтаи вай, ин маҳсулот вирус шот аут ном дошта моли ҷопон аст. Аз тамоми дорухонаҳо мусодира гардида, аз фурӯш боздошта шудааст. дар асоси мактуби озмоишгоҳ аз тарафи мутахассисони сарраёсат аз нуқтаҳои фурӯши ҳамин маводҳо ҳамаш ҷамъоварӣ карда шуда ва нисбати онҳо ба прокуратураи вилояти Суғд мактуби рисол карда шудааст ва дар ин асос бо мактуби огоҳӣ мо ба ҳар як ширкатҳое ки нуқтаҳои дорухонагӣ дар вилоят доранд мактуб ирсол кардем ки дар дорухонаҳо ва дар муассисаҳои фарматсевтии худ ҳамин намуди маводро ба фурӯш набуроранд. Дар вақти ба муомилот баровардани ҳамин беҷик ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад. Кормандони ин хадамот дар ҳудуди вилоят 3 рӯз рейд ташкил намуда ҳамаи вирус шот аутро аз дорухона ва мағозаву бозорҳо ки фурӯхта мешуд мусодира намуданд, зеро натиҷаи таҳлили мутахассисони озмоишгоҳ муайян сохтааст, ки он ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набуда хусусияти шифобахшӣ надорад. Аз ин рӯ огоҳнома ба фурӯшандагон пешниҳод гардид, ки дар ҳолати дубора ба ин амал даст задан нисбати онҳо парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода мешавад. маводи тиббӣ ки бо номи вирус шот аут ки дар вилояти Суғд паҳн шудааст харидорӣ намоянд, барои он ки ин аз ягон вирус ва ягон беморӣ пешгирӣ намекунад ва дар асоси хулосаҳои мо ин чиз ғайристандартӣ мебошад ва хоҳиш менамоям ки ба ҳамин чиз ба харидорӣ накунанд ва дар он ҷоҳое ки ҳамин чиз фурӯхта мешавад ба телефони боварии сарраёсат хабар диҳанд. Вирус шот аут нархаш аз 12 то 30 сомонӣ арзиш дошт. Навиштаҷоти муқовааш ба маҳсулоти таркиби он мувофиқат намекунад. Навиштаҷоти муқоваи он барои харидорон фаҳмо нест. Ин яке аз аввалин шубҳа ба маълумоти истеъмолкунанда аст, мегӯянд мутахассисон. Ба андешаи онҳо агар харидор аз чӣ будани бейҷики ба қавле зидди вирусӣ огоҳӣ пайдо накарда истифода намояд, эҳтимол зарару хатар ба саломатӣ пеш меояд. Аз ин рӯ надониста ва бетавсияи духтур маҳсулот ва доруворӣ харидан мумкин нест. чанд муддат пеш сокинони вилояти Суғд махсусан шаҳри Хуҷанд аз бейҷикҳое ки гӯё зидди коронавирус аст бештар истифода карданд ва мо гузориши таҳлилӣ омода намудем. ҳоло бошад махсус ба хадамоти назорати давлатии соҳаи тандурустӣ дар вилояти Суғд омадем ки таркиби ин бейҷикро санҷиш гузаронанд ки он вирус шот аут ном дорад. таркиби вирус шот аут дар озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии экспертиза ва озмоишгоҳи маҳсулотҳои фарматсевтӣ дар сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ вилояти Суғд мавриди таҳлил қарор гирифт. 3 навъи таҳлил нисбати ин беҷики зидди вирусӣ гузаронида шуд. мутахассисон аввал таҳлили химиявӣ намуданд, яъне таркиби онро сӯзониданд. Мебоист таркиш ба амал ояд, аммо ин ҳолат мушоҳида нашуд. аз рӯи қоида бояд аз сабабе ки таркибаш ба диоксиди хлор аст бояд каме таркиш, ягон таркиш нест. ба мо пешниҳод карда шуд. аз ҳангоми пешниҳод кардан мо аз рӯи аснодҳои меъёрӣ якчанд ташхисҳои химиявӣ гузаронидем. яъне баъдаш ташхис гузаронидан маълум шуд ки мана ин маводи ки ба озмоишгоҳи мо пешниҳод шудааст аз рӯи талаботҳои стандартӣ ва меъёрҳои талаботҳои стандартӣ ҷавобгӯ нест. таҳлили дуюм аз рӯи ҳалшавӣ гузаронида шуд. таркиби маҳсулоти вирус шот аут бо кислоти сулфат омехта шуда мебоист ҳал гардад, аммо нишондоди таҳлилҳои мутахассисон акси ҳолро инъикос кард. аз ин бармеояд ки маҳсулоти мазкур ба талабот ҷавобгӯ нест.
дар вақте ки мо онҳоро дар ин мавода дар кислотаи сулфат ҳал кардем, ягон ҷавоби мутобиқ мо ба даст нагирифтем. Яъне ки ин маводи пешниҳодшуда, яъне ки аз рӯи асноди меъёрӣ, яъне ки аз рӯи ҳалшавӣ ба талабот ҷавобгӯ нест. Ҳамаи инҳо аз рӯи чӣ ҳастанд? Хулосаи номутобиқ аз рӯи гузарондани реаксияҳои аналитикӣ. Аз сабабе ки мо ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунем, медонем ки мо забони хитоӣ, ҷопониро намедонем ва намедонем ки дар таркиби ин маводи доригӣ чӣ ҳасту барои чӣ истифода бурда мешавад. Барои ин аз рӯи дуюм натиҷаи номутобиқ ки аз тарафи озмоишгоҳ пешниҳод карда шудааст, ин аз рӯи тамғагузорӣ ва борпечонӣ, чунки ҳар як маводи доригӣ бояд бо забони оммафаҳм навишта шуда бошад. таҳлили сеюми мутахассисон ин нигоҳ доштани таркиби маҳсулот дар ҳарорати то 10 дараҷа сард буд. Ин амал низ анҷом дода шуд. Дар натиҷа мебоист ғолачаҳои вирус шолт-аут ба моеъ табдил ёбад. Аммо дар ин ҳолат ҳам мутахассисони озмоишгоҳ натиҷаи хубро ба даст наоварданд. Танҳо намуди зоҳириаш маълум мебошад ки он хокаи регмонанд аст ва бӯи хлор ҳис карда мешавад, аммо хеле кам. Аз ин рӯ пешниҳод гардид ки фурӯши бейҷики вирус шолт-аут боздошта шавад. гузориши Мафтунашкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.